Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз, умедворам, ки ҳаматон хубед, сиҳату саломатед. Мо қити гудако тайёр шудем, гуфтем, иқа гулять бироем. Модам, шукронаи Аллоҳ, баҳор расид. Инак рафтаестем, иқа гулять мекунем, иқа Фаберлик боромоно мегирем, хона меоем. Шодӣ ёро дина бироварда будум берун. Моҳи шарифи Рамазон ба ҳар як шумо муборак боша. А якум рӯзи Рамазон ай видео мекунам, мегум, влог, чӣ пухтан, чӣ кор кардан. Бо қитами гудако бигем, вақт намеша. Элиф каникул биромадагиай, дандонош ғалтидай. Элиф, яй хел ку дандонота, вообще бедандон шудаем, мом бедандон. Инаиш боша, фақат корш оббозиай, об об кати бозӣ кардан. Инам хеле хай оста-оста меярем, ҳам гулять мекунам гудако, ҳам боромоно мегирем, меоем. Ина дарахтакои мо нав сабз шудестай, оста оста. Ина мехелхай, ман медавом озӣ, ки ваё наместан давидам, ве уже борои Фаберликмона гирифтем. Ида холаш бой хеле роӣ кардагӣ буд и барои успокаивающий чи айни хеле меҷиқӣ, бушам ка хушрай, буш шоколад кадаста, барои ҳамин роӣ кардагӣ буд холаи Наргисаш. Қадия пазл гирифтем, озе рафтестем, намемона, ба қипи намемона, дар сумка андозим, ма рюкзак гирифта омадагим. Ина михелхай, оста-оста мерем. Аку бо дига чӣ кор кунем бекор? Моҳи шарифи Рамазон ба ҳамат муборак, дӯстони азиз. Худованд рӯзаву намозотона ба даргоҳаш қабул бигардонад. Ҷои дӯстдоштаи Фариза. Э, бо эҳтиёт кун, нағалтай дасту дадри обро бизана, ба утко бигиранша. Мерем ососта, қафтова ки хушрӯ, погода и нормально. Речкаро бинеде, ҳаминҷо утко бисёр будан ози. Вай, гудокш нестай, чуҷа? Нигоҳ, чӣ хел далш мера. Иҷа ба копрук раҳ гаштаистан, ҷумидеста. Утка бисёр буд, нестай утко. Бирафтем. Насиб, бози ирӯз рафтестем, бо самбусаи косача каданием. Насиб, бози медрем, самбусаи косача мекунем якҷоя бо шумо. Хамирша нишон метиҳем ин дафъа, ки чӣ хел мекунем. Самбусаи косача мекунӣ ё нағзе мебинанд, ки анаку мерем тарафи хона. Меҳрубон, мо омадем, хона дуромадем, боромонро гирифтем. Бебор меша, боромон уқа набуд, боромон камакак буд. Ман худам да як фартук заказ карда будум, ман фартук надоштум. Аз Тоҷикистон фартук наовардем. Чанд қа буд, мегирум, мегирум, мегирум. Ҳамин рӯз рӯзош буда, ина як фартук гирифтум, ҳоло иро мекушоем. Баъд дута футболка, аллакай тобистон шидеста, кӯдакота, якта Элифда, якта Фаризада футболка гирифтем. Баъдан як стиральный порошок гирифтум, как обычный, барои чи. Ина пазла, ина медонам, чӣ хел пазла боша. Ирам гуфтум, ку холаш роӣ кардага, ҳоли ирам мекушоем, иёрам мекушоем, нишон метиҳем тона, ку чӣ хеланд. Ина Элифда пӯшондем. Ина ин ласинашам хонада мепӯша. Иам ай Фаберликай, носкиош наким ай Фаберлик нестай. И духтари мо пазлаша шукоидай, инаме қадар пазла дора. Ҳо, куртаи ямай Фаберлика, бениҳоят материалҳошон хушрӯ. Айҷабиё. Материалош бениҳоят хубай, скидка рафтеста буд. Ҳозир скидка рафтеста дар ҳамин либосҳои кӯдакона. Барои кор ё ки заказ кардани ҳамин чизо метавонед дар номерои болои экран буда бинависед. Ҳатман ки равон мекунем тона. Вай вақт надора, Фариза. Ҳада шидестай. Наку ба дандонот. Ина Фаризадам пӯшондем. Бениҳоят чени хушрӯшаю. Ин видео кунӣ шуди, дига хел места. Чӣ даку? Барои нами. Хай, и пазлаша чӣ хел тайёр мекунад, чӣ хел тайёр намекунад, намедонам озӣ. Шумо ёрдам натиҳед, чмо худаш бикунад. Вай ранги сурати болои намекунӣ. Болоиро би, болоиро би. Ана вай дидасти? Анам хеле бояд бикунӣ. Бояд нам хеле сабират кунаку. Духтаракҳои хушрӯ, бениҳоят и хушрӯ будай, хуб будай. Ман кашидам да чим ҳами ҳама фартукора нами чиёшон калонай, не, и калонам набудай, нормально. Гулои шукуфтагӣ бигем, баҳорда ина хеле бениҳоят хуб. Ман ира чиша гирифтагиам барои кухни. Ина хелеша гирифтагӣ будам. Иам бениҳоят хубай, калони хушрӯай. Барои кухни даст по мекунӣ, чӣ мекунӣ? Ина. Азизу меҳрубон, чӣ хеле гуфтум, хамири ҳамо чи зуволаи ҳамо самбусаи табақчаро нишон медиҳем. Инам хеле маска гирифтагием, об, оби гармак. Ҳозир о хамира якҷоя мекунам, хамир тайёр мекунам. Ини намак. Тамом, дига ягон чи дар кор несте барои хамирша. Агар бихоҳед, камтарак чия меандозед. Қаймоқай, сметанай, чизе бифора. Ина, дӯстони азизу меҳрубон, хамири мо тайёр шуд. Мо иро чӣ кор мекунем? Ака кулчача кулчача мекунем. Якта калон, якта майда. Бениҳоят хамири хуб омадагиай. Як калон, як майда, ҳозир кулчача кулчача мекунам, бо нишон медиҳем. Инами хел кулчача калон майда кардам. Калон 12та, майда 12та, ба якта ина хел калон мондак. Ира охирда ягон чӣ мекунем. Ҳамин 12та басай, ҳозир рӯша мепӯшонам, мемонам, дам мегира, баъдан тунук карда то салатш тайёр кардана дам мегира, баъдан тунук карда дар духовка мемонем. Ака давомша нишон додагиамо, бо хай кам кам нишон метиҳем барои одамо, ки бихезан, завқ карда бикунанд. Баъд иҷо дози ман салати винегрет кардаистам, маҳсулотошо ҷӯшондаистам, мегирам, тайёр мекунам як ҷоя. Духтаракҳои хушрӯ, дӯстони азиз, тайёр кардем салатша. Костара гирифтем. Иҷо боша Соня тунук кардестай. Ман мепечонам, дар духовка мемонем. Инам хеле салатша мендозем, бо дар болош помидор мемонем, болои помидорро камтарак намак мекунем, мепечонем аку. Инами хел, дӯстони азиз, маскара мондум. Ин маска дори духовка медорад, об меша. Инам хеле хамираш айма камтарак сустар омадай, ҳеҷ гап надорад. Чӣ кор менем? Барои чи хеле дар тарафаи хеле ом мешана ки? И Фаризаам қа дӯст медорад халера, ки инами хел хай бурда мемонем. Пухтак бо нишон медиҳем. Дӯстони азизу меҳрубон, якум порси мо пухт. Ина ҷои равған монда, инам хеле сирх мешавад. Қабӯи хушрӯ кадестай. Ҳозир як мегирам. Ба шомам як 2 минут мондагиай. Мекушоем, рӯзамона насиб боша, иншааллоҳ. Инам хеле мекушоемша. Ҳами гирдоша ҳам хел мекунем, болош ҳуй мешавад. Ба вилка ки ҳам хел кардӣ. Аллакай рӯзакушоӣ шудай. Ина биёед рӯзакушоӣ. Майлиш, хай, дӯстони азиз, дар ҳаминҷо боша влога ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад. Хайр. Муш кардам, нишон бидем. Салат мам тайёр шуда ина. Ку бихӯрам? Бихӯрӣ? Як шалақ моҳӣ. Вкусно? Инам хеле хай салат мам тайёр шуда.